ассалому алайкум дӯстони муҳтарам. Вазъияти имрӯз ва амаломада ба ҳамаи мо равшан ва маълум аст. Нафарони зиёд саволҳо медиҳанд оиди гирифтани патент, споридан патент, кай мегиранд ва бо ин сабабе ки ҳозир ҳама ҷо карантин эълон карданд, мардум саргардонанд, сарсонанд ва чӣ кор карданашонро намедонанд. Баъзеаш хонаҳои хоб надоранд, баъзеаш маблағи надоранд ки пули моҳи апрелро патентро супоранд, чунки аз бекорӣ тӯли чанд рӯз аст ки бекоранд, ба кӯчаҳо намебароянд, ба онҳо иҷозат намедиҳанд барои кор, барои гашту гузор. Ин ба ҳама маълум аст, барои коронавирус. аз ин рӯ дӯстон, ҳамин тоҷикистонёни мо зиёд ба ҳамин мушкилӣ ҳозир рӯбарӯ ҳастанд. хуб мешуд ки дӯстони азиз, касе дар кадом вилояти Русия ҳаст, касе дар кадом шаҳр аст, касе дар кадом минтақаи Русия аст, хоҳиш мекардам ба чунин ҳамватанон кӯмак расонед. ман дар фейсбукам, дар саҳифаам навиштам. баъди ҳамон навиштанам зиёд инсонҳо занг мезананд, ёрӣ мепурсанд. баъзеаш мегӯяд ки ман патент гирифтам, 1 моҳа пулашро додам ва дигар имконият нашуд, чунки ҷои кор надорам ва аз хона моро баромада намемонанд. баъзеаш мегӯяд ки ҳатто ман пули нонпулӣ надорам. хуб мешуд дӯстони муҳтарам, дар ҳамон ҷои зист кӯмак кунед ба ҳамватанон, пурсед, фаҳмед ки дар чӣ мушкилӣ аст. дорем зиёд ҳамватаноне ки дар Русия зиндагии хуб доранд, метавонанд ки имрӯз ақаллан муддати 1 моҳ якдигарро дастгирӣ кунанд ва баъзеаш ки патент супориданд ва онро гирифта наметавонанд. хоҳиш мекардам хавотир нашаванд. баъди ба итмом расидани ҳамин карантин ё истироҳате ки то охири ҳамин моҳи апрел эълон карда шуд, шумо метавонед патенти худро гирифта. хавотир нашавед, фақат имконият бошад аз хонаҳо набароед, худ ва дигаронро сирояти беморӣ коронавирус накунед. ба якдигар ёрӣ расондан дар ҳамин рӯзҳои вазнин ин як кори савоб аст ва бинед тамоми миллатҳо ба якдигар ёрӣ расонда истодаанд. тамоми миллатҳо нафарони доро доранд ки онҳоро дастгирӣ карда истодаанд, аз ҷои хоб то хӯрока то дигару дигар. хуб мешуд тоҷикони азиз, тоҷикистонёни азиз, нафаре ки дар Русия қарор доред, имконият доред, ба якдигар ёрдам кунед. бар якдигар нафароне ки ҳозир айни ҳол бекоранд, патенти худро гирифта натавонистанд ё ки патент доранд, муҳлати он патентро натавонистанд тамдид карда. ба ҳамаи шумо маълум аст ки карантин эълон шуд, дигар ҳама ҷо сарҳадҳо маҳкам шуд. ба ҳамаи шумо маълум аст ин вазъияти ба пеш омада. илтимос хоҳиш кӯмак кунед ва ман имконият бошад, мана нафароне ки аз ҳамин ютуб дар канали ман жизн ва зиндагӣ метавонед комментария нависед, касе дар куҷо чӣ имконияте дорад, ба касе ёрдам карда метавонад, чизе аз дасташ ёрдам меояд, ба ҳамватанон кӯмак кунед. илтимос мекунам, хоҳиш мекунам. на ҳама фейсбук мехонад, на ҳама одноклассник мехонад. медонам зиёд инсонҳо дар ютуб медароянд ва ман бисёр хоҳиш мекардам ки дар ҳамин канали ман ки жизн зиндагӣ ном дорад дар ютуб обуна шавед ва хоҳиш мекардам дар комментҳои худ зиёдтар ба якдигар ёрӣ расонед ва аз ҳол аҳволи якдигар ҳамватанон бохабар бошед, чунки ҳеҷ касро иҷозати ба берун баромада намемонанд. хуб мешуд ба воситаи ҳамин интернет ҳам бошад, ақаллан ба картаҳои якдигар пул гузаронед, ақаллан хӯрока харанд. хоҳиш мекардам ёрӣ расонед ба ҳамватанон. саломат бошед.